рӯзи 13 ноябри соли 2025 бо мақсади самаранок омода намудани кадрҳои илмӣ педагогӣ ва баландбардоштани сифати тайёр кардани мутахассисони болояқад, инчунин сафарбар намудани онҳо ба таҷрибаомӯзӣ дар донишгоҳ, вохӯрии ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор бо магистрантон, доктори фалсафа PhD ва доктор аз рӯи ихтисосу унвонҷиён доир гардид. вохӯрии мазкур дар фазои корӣ ва созанда баргузор гардида, дар оғоз роҳбарияти донишгоҳ аз дастоварду имкониятҳои нави донишгоҳ дар самти тадқиқотҳои илмӣ ва тайёр кардани кадрҳои баландихтисос сухан гуфт. Саторзода Бобоҷон таъкид намуд, ки магистратура ва докторантура зиннаҳои муҳими омодасозии мутахассисони ҷавон ба фаъолияти илмӣ ва таҳқиқотӣ мебошанд. ректор аз ҳозирин даъват кард, ки дар иҷрои корҳои илмии тадқиқотӣ фаъолияти ҷиддӣ нишон диҳанд ва мавзӯъҳои тадқиқотиро бо талаботи рӯзгори муосир мутобиқ намоянд. ҳамчунин зикр шуд, ки донишгоҳ барои дастгирии иқдомҳои инноватсионӣ, тадқиқотҳои иқтисодӣ ва лоиҳаҳои муҳим тамоми шароитҳои заруриро фароҳам овардааст. ректори муассиса ба ҷавонолимон маслиҳат дод, ки ба забономӯзӣ, таҳлили рақамӣ ва кор бо манбаъҳои муосири илмӣ бештар таваҷҷӯҳ намоянд. дар рафти вохӯри магистрантон ва унвонҷиён саволҳои худро дар бораи равандҳои таҳқиқот, дастгирии методӣ ва имкониятҳои нашри мақолаҳо пешниҳод карданд. роҳбари донишгоҳ таъкид кард, ки маърузаҳои илмӣ, иштирок дар конференсияҳо ва фаъолият дар маҳфилҳои илмӣ барои рушду такмили малакаи таҳқиқотӣ хеле муҳим мебошанд. ӯ инчунин аз ҳозирин хост, ки ба тадқиқотҳои амалӣ бештар рӯ оваранд ва масъалаҳои иқтисодии кишварро ба таври илмӣ баррасӣ намоянд. Саторзода Бобоҷон дар идома дар бораи сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат ва ҳукумати мамлакат, мақоми омӯзгор дар ҷомеа, таваҷҷӯҳ ба соҳаи илм ва маориф, баландбардоштани музди меҳнати кормандон ва дигар дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сухан ронда, иштироки фаъолонаи докторантону магистрантонро дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва донишгоҳӣ таъкид намуд. ректори муассиса ҳамчунин доир ба ҳамоҳангсозии фаъолияти кафедраҳо дар ташкили раванди таълим ва назорати иҷрои нақшаҳои инфиродӣ ба роҳ мондани усули самараноки таълим, ташкил ва гузарондани чорабиниҳои илмӣ, иштироки докторантону магистрантон дар конференсияҳои илмӣ амалӣ, семинарҳои назариявӣ ва дигар чорабиниҳо, озмун ва олимпиадаҳо, маҳфилҳои илмии эҷодӣ ва маърифатии донишҷӯён, навиштани мақолаҳои илмии эҷодӣ изҳори андеша кард. дар охир Дилнора Амонова, магистранти соли якум, корманди сарроёсати бюҷети Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи муҳайё намудани шароити хуби таҳсил, нуфузи донишгоҳ ва иқдомҳои созанда ҷиҳати пешрафти кору фаъолият ибрози андеша намуд. вохӯрӣ дар рӯҳияи баланд ҷамъбаст гардида, ба иштирокчиён барои дастовардҳои нав дар роҳи илм барор ва комёбӣ орзу карда шуд.